ассалому алайкум бинандагони азиз, онҳое ки маро мешунаванд. Мо дар тӯйхонаи Сурх қарор дорем. Бисёр як ҷои фароғатӣ, бисёр як ҷое аст ки дар ин ҷо мардуми шаҳри Исфара тӯйҳои худро мегузаронанд ва бисёр ба ман писанд омад ин тӯйхона. Ҳар як шумо метавонед дар ин тӯйхонаи барҳаво тӯйҳои худро гузаронед. Ина бинед чӣ хел табиати зебо, чӣ хел форам, чӣ хел ба кас як ҳаловати хуше мебахшад. хуб бисёр як табиати хубе ҳаст. Воқеан дар ин ҷо лаби дарё кас истироҳат мекунад ва дар ин ҷо бошад як тарабхонаи зебо бо номи Тарабхонаи Сурх. хуб дар ин ҷо келину домод менишинанд. бинед бисёр хуб, бисёр фароғат. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки барои шумо агар баррандаи туёна лозим биёяд, худи ман дар хизмати шумо ҳастам, Каримзода Шаҳром. Телефонҳо барои тамос 93 006 14 14. Тансияту хонаобод бошед.